дуруди худро ба кулли бинандагони канали Олами мерасонам. Мошин бозори шаҳри Душанбе аст. Сурб бошад дар тарихи имрӯза ба 150 баробар аст. Ҳусейн ҳастам бо шумо ҳамарӯза дар канали Олами. Дар навори имрӯза бошад беҳтарин мошинҳо қарор дорад аз 2008 сол то соли 98. Лайкзори фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед, мо бо шумо ҳастем. салом бардорем аз мошини навбати Toyota Corolla, рангаш бошад сафед, соли барориш 2008 сол, мотор 1.8, бензин яка 14 американка 14 литр пакета ин сал. Мультирул, автоматика мошин, кондиционер дора, обогрев сиденья, сиденья. Рақамош 93 777 46 16. Нарх чанд акайра? Нарх 95000 мегам. Бо савдо мешавад. бардори мошин навбати сечка, рангаш бошад сиёҳ, 99 солай. Моториш чанд? Моториш ду будаст. Як гаш но. Бахаш 14 литр пак. Кондиционер дура, автоматика. Сиденья пуш пасуе. Чанд нархаш? 65000 мегам бо савдо мешавад. Рақамо барои тамос 985 33 13 44. газа бензин документуш донш дега я сола ҳуҷҷат дора бардор то моҳи феврал абдаст. ёй ки мотор бардори мошини навбати сечка, рангаш сиёҳ, задни камера дора, 2000 солаш. Моториш чанда? Моториш 1.8. D+ автомат. Сиденья, обогрев сиденья. Кондиционер дора, ях. 174000 пробегаш. 2000 солаш. Нархш чанда? нархаш 65 бо савдо мешавад. рақамо барои тамос 985 56 56 86. ин ролик бо сарпарастии компанияи Adin Expert сохта шудааст. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод бо ҳарфи калони англисӣ олам нависед 5000 рубл бонустон медиҳанд. барои бонусро гирифтан регистратсия бикунед ва баъдан шотона пур кунед. чӣ қадар бонусе ки хоҳед ҳамон қадар шот пур кунед. баъди ин автоматически дар шоттон бонус мегузарад. ссилкаш дар комментария ҳатман дароед. бардори азиз мошини навбати хетчбек 1.6 моторош, соли барориш 96 сол, 4 баллон нав, газ бензинай. газ надора, бензин хулия, задаги пусидаги вообще надора. дарош маҳкама. инам дари қабо прасояй 14 прасой будаст. хоб механикаи мошин. рақамои телефон ҳарди хетчбеко 985 56 56 86. нархеш чанда? 37000. иш чи? ҳарди хетчбеко 37000 я нарх шуд. сон аз мошин навбати Opel рангаш зард. барои қафо прасоя ин салони қафош. соли чандай?
2007 солаш, моторш чанда? 1.6 простоя. салон дохилаш кондитсионер дора, механикаи мошин. Пробегаш 207,000. рақамҳои телефон 985 56 56 86. нархи чанд ака? 55,000 меган нарх. бардорам аз мошини навбатии Opel Vectra. солаш чанда? 2001 сол, моторш чи? 1.6 ЭКТ. тонировкаш чанд қайда? томоиам барои 1 сола ҳуҷҷат дорам. бедари қапо простоя. бедари пеш электропакет аст, салони пешаш бардорам. телевизор дора, ана кондитсионер дора, мошин механика, магнитофон дора. рақамо барои тамос 918 50 73 01. нарх чанда? 40,000 меган нарша. газай бензин? бензини холия газ задаги нест мошин. бардорам аз мошини навбатии Mercedes Zaychik. соли барош 98 сол, мотор DVD, задни камера дора, рангаш боша металлӣ. тонировка 1 сола ҳуҷҷат. дарош маҳкам будааст. мошин автоматика ҳай, кондитсионер дора, 14 электропакет ҳай. рақамош 907 94 11 11. нарх чанда? нарх бардора 55,000. бардора мошин навбати Toyota Yaris. солш чанда? 2008 сол, моторш чанд? моторш 1.5. 14 электропакет ҳай. ин салони қапош. шилонка печай мошин, вагонай. кондитсионер дора, автоматикаи мошин. нарх чанд ака? нарх 55,000 меган. 901 рақамо ва 901 40 16. бардор аз мошини навбатии BMW тройка. соли барош бошад 2003 сол, мотор 1.8. ҳуҷҷатош чӣ хелай? 1 сола ҳуҷҷат дора, газай бензин? бензини холӣ, бедари қапо простоя, салони қапош. бедари пеш электропакет ҳай, сидени обогрев сидения, 4 та кнопка дора, 4 кнопка. нарх чанд акайра? нархша 48,000 гуфтесан. 918 40 42 20. 48,000 нархш. рақамҳои телефонаш 918 40 42 02.
бо мошини аст раҷи Opel аст раҷи рангаш металлӣ, мотораш 1.616 соли барош бошад 2010 солай. Рош маҳкамай, интегриташ я бортову мехне. Дар капо простое, дар 4 дар электропакета. нақша 48000 меган. кондисионер дора, автоматикаи мошин, мултирул будааст. нақша